Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Думти Ҷей. Имрӯз 21 феврали соли 2023 1000 рубл бо қурби давлатӣ 142 сомонӣ бо 50 дирам бо қурби интиқоли маблағи Алифбонк 145 сомонӣ. Ва дар имрӯза навормон 13 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳои Тоҷикистон ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ду хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи амагӣ $25000, 12 сотиқ замин бо нархи 36000 сомонӣ, 8 сотиқ замин 60000 сомонӣ. ду хонага дар 7 километри шаҳри Душанбе ҳавлии фурӯшие ки таъмир дорад бо нархи амагӣ 160000 сомонӣ, ҳавлӣ дар наздикии Ваданасоз, ҳавлӣ дар наздикии мошинбозори шаҳри Душанбе, 61 метри квадрати хона дар Зарнисори шаҳри Душанбе ва 3 хонага 87 квадрат дар назди Садбарг шаҳри Душанбе. Биное ки ба иҷора супорида мешавад 1 метри квадратиш ҳамагӣ 60 сомонӣ мебошад ва инчунин ҳавлиҳои фурӯшӣ дар маҳаллаи Гулпарвар ва маҳаллаи Ховарони шаҳри Душанбе. Ва дӯстони азиз, инчунин хонае ки бепул супорида мешавад. Бале, дуруст фаҳмидед, бепул супорида мешавад. хонаи рақами 8 мебошад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед, ҳамашро ба пуррагӣ мефаҳмонем. ҳатман лайк монед ва дар каналмон обуна шавед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 145515 танҳо дар WhatsApp ё ки муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи кӯтоҳ ҳамагӣ аз 40 секунд камтар зиёдтар аст. марҳамат. алейкум занҳо ва духтарони гиромӣ, ҳамаи шуморо ба компанияи Фаберлик ба кор даъват мекунем. Ба шумо корро ба тамоми нозукиҳояш ва ба роҳҳои осонаш ёд медиҳем. донистани забони русӣ ва маълумоти олӣ дар ин кор шарт нест. аз рӯзҳои аввали омаданатон то ба маошҳои хуб баромаданатон ба шумо дасти кӯмак дода мешавад. ҳамаи нафароне ки корро дар ин ширкат сар карданд, ҳамашон розӣ буда аз хона тариқи телефонӣ дастӣ кор мекунанд. бетараф намонед ва фикри онро накунед ки шумо кор карда наметавонед. охир то он даме ки шумо фикр карда истодаед, дигарон дар ин ширкат зина ба зина боло шуда зиндагиашонро беҳтар карда истоданд. номерҳои хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои Новостройка. хона таъмир дорад, қариб ҳама намуди транспорт ба наздикияш мегузарад. автобуси 1, 2, 27, 43, 55, 28, маршрути 5, 41, 42, 52, 56, 88 ва ғайраҳо аз наздикии хона мегузаранд. суроға шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, кӯчаи Раҳинав. нархи хона бошад $25000. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд, ҳарду номеро WhatsApp доранд. аз номи канали Думти Ҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, худи бино аз 3 ошона иборат аст. хона дар дуюм ошонаш ҷойгир мебошад. ва тамошобинони гиромӣ, хотир расон мекунем ки ҳамаи хариду фурӯш дар канали Думти Ҷей танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. доллар ва рубл танҳо барои фаҳмида. участкаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор. ҷамоати Фархор деҳаи ваҳдат ба номи пешнаш мешиносанд бисёри мардум. таги 18 поворота номи пешнаш. замини обиай барош қатъи канали об меравад. оби дарёи 5, оби тоза, мехӯрданӣ, мактаб наздики 50 метр да магазинам қариби ай ҳама ҷиҳата хубай мегӯяд соҳибаш. нархи участка 36000 сомонӣ, 12 сотиқ замин мебошад. документош 100%. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. ва боз хотир расон мекунем ки рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. хонаи заминии фурӯшӣ, яъне гӯем участкаи фурӯшӣ дар ноҳияи Дағара, деҳаи Даштак аз 8 сотиқ замин иборат аст ва нархаш ҳамагӣ 60000 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 3351 мебошанд.
ватсап дорам дӯстони гиромӣ, аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Суруға ноҳияи Данғара, деҳаи Даштак, ҷамоати деҳотии Лолазор. Нархаш 60,000 сомонӣ боз савдо мешавад. Документош 100%. Касалӣ дорем, ба ҳамон хотир фурӯхта мешавад. Фақат харидорои конкрет набошанд, занг зананд, беҳуда занг назананд. Марҳамат. тамошобинони гиромӣ, аз ноҳияи Данғара боз ду ҳавлии дигар аст. ҳатман набормона то охира тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ду хонага бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар шаҳри Душанбе дар 7 километр. нархаш бошад 350,000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей чун ҳар вақта занг зада пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, барои маълумоти бештар ба соҳиби хона муроҷиат кунед. чӣ саволе ки доред аз соҳиби хона пурсед. хона ҷойгир аст дар 7 километр. мактаб, садик ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳастанд. хона таъмир дорад. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи 402. дар 8 сотиқ замин 5 дар хона. ҳамоми дарунӣ ҳаст, берундам ҳамом аст. бо термексҳояшон анҷомхонаам алоҳида дорад. ошхона, кухнӣ, бо баъзе чизҳош фурӯхта мешавад. медарӯи зиндагӣ мекунед, чунки ҳавлӣ чӣ хеле ки мебинед таъмир дорад. гирдаш маҳкам аст, дарвоза, забор ҳамаш 100%, ремонтошам 100%. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ҳар душ ватсап доранд ва нархи ҳавлӣ бошад 320,000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз. дуюм ҳавлии фурӯшӣ аз ноҳияи Данғара, ишам дар ҳамин деҳа ҷойгир аст, деҳаи 402, лекин кӯчаи дигариждай. 8 сотиқ замин, гирдаш маҳкам ва 3 дар хона дорад. ваня дарунуждай баракош нидастроене оли медарои зиндагӣ мекунӣ. нархаш бошад ҳамагӣ 160,000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос чун ҳар вақта дар рӯи экран. марҳамат дӯстони гиромӣ, боз як чизро хотир расо мегирем. якум ҳавлии нишондодагимон кӯчаи Централидай марказида, дуюмуш кӯчаи Баргиждай. ҳар душ дар 400 ноҳияи Данғара. марҳамат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экранай. чӣ саволе ки доред занг занед, пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар наздикии бозори ваданасоси шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдаки дохил мешавад. дар Ҷавалай 6 сотиқ замин, 4 дар хона дорад. ҳоҷатхона, ҳамом дар даруни хона ҷойгир аст. документош 100%, бо савдо мешавад. беҳуда занг назанед, мегӯяд соҳиби хона. нархи ҳавлӣ бошад 260,000 сомонӣ, бо савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар назди мошинбозори шаҳри Душанбе аз рӯи ҳуҷҷат дар ноҳияи Рӯдаки дохил мешавад, назди ҳамин мошинбозори шаҳри Душанбе. ва тамошобинони гиромӣ, ҳавлӣ ҳам фурӯхта мешавад, ҳам алиш мешавад бо духонага ё дуто якхонага болои сум аз шаҳри Душанбе. марҳамат дӯстони гиромӣ, метавонед вариантотона пешниҳод кунед. худи ҳавлӣ дар умум аз 8 сотиқ замин иборат аст. 6+2, 6 дар хона дорад. хонаҳо таъмир доранд ва нархаш бошад 500,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. нархи хона боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. марҳамат дӯстони гиромӣ, хона таъмир дорад, медароину зиндагӣ мекунед. заминашам калон аст, қариб 8 сотиқ замин. хонае ки бепул ба иҷора спорида мешавад. бо диққат гӯш кунед. хона дар ноҳияи шаҳри Нав, деҳаи Қаратоғда ҷойгир аст. 100-солагии Мирзо Турсунзода, 63-ум дарвоза. одами хуб бошад, то ки хоная мисли хонаи худаш нигоҳ кунад, чунки соҳиби хона ба Москва меравад. зиёда аз 1 сол иҷоранишин метавонад бепул истад дар хона ва хоная нигоҳ кунад. 15 сотиқаи дар умум, 10 дар хона дорад.
рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. тамошобинони гиромӣ, рақамҳое ки охирашон 0500 мебошанд ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, эҳтиромона хоҳиш мекунем фақат одамони бехона муроҷиат кунанд, одамоне ки дар ҳақиқат ниёзманд ҳастанд ҳаваё муроҷиат кунанд. хона дар ноҳияи шаҳри нав деҳаи қаратоғ ҷойгир аст. бепул ба иҷора метиҳанша, ба хотире ки соҳибаш ба Москва меравад ва хона холӣ мемонад. ба ҳамин хотир метиҳанд ба иҷора, лекин албатта ки иҷоранишин бояд хонаи хуб нигоҳ кунад, то ки ягон хел мушкилӣ нашавад. дӯстони азиз, марҳамат, кадоме ки дар ҳақиқат ниёзманд ҳаст, фурсатро аз даст надиҳен. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарнисор ҷойгир аст, назди мактаби 86. худи бино аз 14 ошона иборат мебошад. манаҳмин бино аст, сохмони идома дорад. хонаи фурӯшӣ дар 8 ошона ҷойгир аст. якхонага метавонед ба духонага табдил диҳед бо масоҳати 61 метри квадратӣ. сари як квадрат $470 мехалтад. дар умум 304 000 сомонӣ мешавад ва дар як этаж ҳамагӣ 6 хона ҳаст. дӯстони гиромӣ, ҷойгир аст дар Зарнисор назди мактаби 86. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат, занг занен, пурсон шавед. албатта ки аз номи канали Dom TJ пурсон шавед. боз як хонаи фурӯшии дигар дар шаҳри Душанбе, ишалакай дар марказ ҷойгир аст, дар назди Зилони бозор, наздикии Садбарг, дар 9 ошона. худи бино аз 9 ошона иборат мешавад. 87 метри квадратӣ, 3 хонага. нархи 1 метри квадратиш $550. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони гиромӣ, занг занен, пурсон шавед. нархи ин хона дар умум 508 000 сомонӣ мехалтад. ҳар ду хонае ки нишон додем, ҳар душон карока мебошанд. биное ки ба иҷора, яъне аренда супорида мешавад дар шаҳри Душанбе, рӯ ба рӯи тарабхонаи Шафран назди Танкада ҷойгир аст. минтақаи хуб мебошад. худи бино дар назди раҳи мошингар ҷойгир аст. аз 3 ошона иборат мебошад. дар умум 800 метри квадратӣ аст қариб ва нархи иҷора 1 метри квадратӣ ҳамагӣ 60 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед. ватсап дорад ва ин биное мо сёмкаи алоҳидаша дар канал дорем. ман ссилкаша дар комментария ҳамин видео мемонам. марҳамат, дар омада тамошо кунед. дар он ҷо албатта ки адресша хубтар фаҳмондагием ва дар бораи биноям хубтар гап задагием. марҳамат. ва тамошобинони гиромӣ, боз як чизро хотиррасон мекунем ки соҳиби ин бино боз як участка доранд. рӯ ба рӯи тарабхонаи 9 Валда ҷойгир аст, ноҳияи Шоҳмасур, шаҳри Душанбе. 24 сотиқ замин мебошад ва нархаш $250 000 аст. рақамҳо барои тамос албатта ки дар рӯи экран ҳастанд. марҳамат, занг занен, пурсон шавед. чӣ оиди биное ки ба иҷора супорида мешавад, чӣ оиди участкае ки дар он ҷо метавонед хона созен ё ин ки ягон хел амволи тиҷоратӣ созен. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, Павроти Ленинград, деҳаи Дарёбод. 2.5 сотиқ замин аст ва нархаш 135 000 сомонӣ мебошад ва ин ҳавлия сёмкаи алоҳидааш дар каналмон ҳаст. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. марҳамат, дар омада тамошо кунед. дар он ҷо ҳамаша ба пуррагӣ фаҳмондагием ва нишондагием. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Гулпарвар ҷойгир аст. кадоме надорад, маҳаллаи Гулпарвар дар поёни корвон ҷойгир мебошад, лекин дута раҳ дорад. ҳам аз тарафи корвон раҳ дорад, ҳам аз тарафи Гипразен, яъне аниқтанаш Чимтепа роҳ дорад. худи ҳавлӣ 5 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад. хонаҳо чӣ хеле ки мебинед таъмир доранд ва нархаш бошад 750 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ин хонаям мо сёмкаи алоҳидаша
дар канал дорем, масъалакаша дар комментария видео мемонам, дар он ҷо ҳамаша ба пуррагӣ фаҳмондагием. дӯстони азиз, маълумоте ки дар рӯи экран мебинен, ҳамин 5 сотиқ замин, 4 дар хона, нарх, рақамҳои телефон, мана ҳамин нарху рақамҳои телефон ҳозир актуалияй. нарх ва рақамҳои телефоне ки дар видео мебинен, дар видеое ки ман дар комментария ссилкаша мемонам, ва аллакай кӯҳна шудагиад дӯстони азиз. Ваям метавонем фақат барои худатон бинем ки мисол фаҳмем хона чӣ хелияй. марҳамат, чӣ саволе ки дорем ба соҳиби хона муроҷиат кунед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Хуварон. автодром қатъиам роҳ дорад. ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе 2 этажа мебошад. 5 сотиқ замин ва 5 дар хона дорад. 2 ҳоҷатхона, 2 ҳаммом, 2 кухнӣ бо ҳамаи чизҳояш фурӯхта мешавад ва нархаш бошад 690 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. нархи хонабоз савдо мешавад. марҳамат дӯстони гиромӣ, аз номи каналмон муроҷиат кунед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап биён ки мо муроҷиат кунед. ва касе ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 15 монед бениҳоят хурсанд мешавем ва ба комментариҳои шумо лайкҳои худамонро мегузорем. ва албатта ки дӯстони азиз, дар каналмон обуна шавен ва ёру рафиқотондам тавсия диҳед то ки даромада обуна шаванд. дар инстаграм, дар фейсбук ва дар телеграмам domtj ҳаст. ссилкаҳош дар описания видео ҳаст. метавонед даромада дар ҳавоям обуна шавед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.